дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо дар ин мизиги тими хирад нишастанд ва умедворам ки баротон як бозии хубро ба намоиш мегузоранд. дар мавсими пештарам ин тим бозӣ карда буданд ва бо каме тағйирот дар мавсими нав низ дар ҳунар ки истеъдоди худро ба намоиш гузоштанд. дар якчанд бозӣ аллакай онҳо ширкат доштанд. донишу қобилияти ҷавоб додан ба саволҳоро ба намоиш гузоштанд. имрӯзам умедвор ҳастем ки бозии хубро пешниҳод мекунанд ва шуморо бо ҳайати тими хират ошно мекунам. ҳилолиддин маҳкамов, шамсулло муродов, нушервон ҳаётов, равшан абдуллоев ва сардори даста валиҷон ғанизода. хуб, аз бозии охири шумо то ин давр қариб ҳеч чизе тағйир нахӯрдааст. фақат саволҳо дигар мешаванд ин дафъа. тамом саволҳоро ҳайати эҷоди ин барнома ва бинандаҳои мо тайёр мекунанд. бинандагоне ки бо мо ҳамеша ҳамкорӣ доранд, ман самимона аз онҳо изҳори сипос мекунам. ҳар ҳафта саволҳои худро метавонед ба унвони мо бифиристед. почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед ва вақте ки савол мефиристед, ҳатман кӯшиш кунед ки саволҳои бисёр соддаву такрориву хуб саволҳое ки манбаъҳои худро ё манбаи онро нанавиштед, ин гуна савол набошанд. вақте ки саволҳоро пешниҳод мекунед, бояд онҳо ҷолиб бошанд, шавқовар бошанд, манбаи савола бинависед, камакак маълумота дар ихтиёри мо гузоред ва ҷавобро низ ҳамчунин барои мон пешниҳод кунед. хуб, қоидаи аслан асосии бозиро ман як бор ёдрас мешавам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. яъне ҷавобҳо бояд максимум дуруст бошад. барор муваффақият барои шумо. марҳамат, хоҳиш мекунам рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар рӯзҳои бозиҳои олимпӣ дар Сидней ки аз 15 сентябр то 1 октябри соли 2000 баргузор шуда буд, чанд рӯза? як газета дохилам як рӯзномаи олимпиадаро бисёр ғайриоддӣ пешниҳод кард. яъне сарлавҳаи он бисёр ғайриоддӣ буд ва чизеро аз номи як филми машҳури шӯравӣ ба ёд меовард. чӣ сарлавҳа гузошта буданд онҳо? ё инҷо гап дар бораи кадом филм меравад? ҳатто агар шумо номи ҳамон филмам ба ёд оварда тавонед, ҷавоби шуморо қабул мекунем. марҳамат, фикр филми шӯравӣ, машҳури шӯравӣ. инҷа ба филмҳои оператсияи приключения шӯрик аст. бо чӣ? бриллиантовая рука. чизе аз кадом филм мегӯяд ки олимпиада пайваст буд? аммо филмҳои шӯравиро медонед? бозида иштирок мекарданд. советӣ машҳури советӣ. чӣ вариант дорем? шуда нашуд. шурика чӣ мегуфтам? номи филм. сираи қавқозӣ. бриллиантовая рука аст. или як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори ҳастам ки ҷавоб медиҳед. ташаккури зиёд ҷаноби ровӣ. инҷа мо даста аъзоёни даста суҳбат карда ба як хулоса омадем ки ин шояд филми амо
машҳури советӣ аст ки бисёр филмҳо ҳастанд машҳур, яъне ки оператсия И, шояд аммо филми машҳури оператсия И бошад. Оператсия И, амалиёти И ва саргузашти дигари Шурик. Хуб, ин ҷавобро қабул мекунем. Яъне дар ин филм ҳам баъзе элементҳои бозиву мусобиқаҳо ин чизо ҳаст, не? Бале. Шояд. Ин варианта қабул мекунем ва бояд гӯем ки варианти нодуруст аст. Шумо як бор ҳисоб кунед кане аз 15 сентябр то 1 октябри соли 2000 баргузор шудааст чанд рӯз аст? 15 рӯз. Ҳисоб кунед як бор. Аз 15 октябр 15, 16, 17 биравед то 31 ва 16. чанд рӯз мешавад? 17. 17 рӯз. Бо 17 ягон филми машҳур доштем. 17 лаҳзаи баҳор. Штирлиц, филме ки ном дорад 17 лаҳзаи баҳор ва онҳо ҳамин рубрикашона ҳамин гуна ном гузоштанд ва хуб монанд буд ва яъне ки 17 лаҳзаи баҳори Австралия ном дошт. Хуб ва дар мавриди барои чӣ масалан дар баъзе ҷоҳо ин фасла баҳор мегӯянд вобаста ба тағйирёбии иқлим, фикр мекунам ки дар ин бора шумо маълумот доред. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо дар бораи асбобҳои нафасӣ маълумот доред. хуб хулоса баъзан вақт ҳолатҳое ки шахс ба эҳсос дода мешавад, ба баъзе эҳсос дода мешавад ё метарсад ё намедонам ҳолатҳои дигар рух медиҳад, навохтани ҳамин гуна асбобҳо камакак барои ӯ душвортар мешавад. ва як гурӯҳ аст олимон аз он ҷумла Павлов ва ҳамин хулосае омаданд ки хуб зиёд будани ҳамон чиз воқеан навохтани ин гуна асбобҳои нафасиро беҳтар мекунад ва маҳз барои ҳамин хуб онҳое ки ин гуна асбобҳои нафасиро менавозанд баъзан вақт пеш аз барномаҳои консертӣ, пеш аз навозиш он чизро истифода мебаранд. хуб як чизе аст ки мисли як маводи дору борои онро истифода мебаранд ва хуб боиси зиёд шудани ҳамон чиз мешавад. шумо баъд як дақиқа биёбед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад. марҳамат. нафаси дар инҷо фақат нафас дар кори диханка асбобҳои нафасӣ ҳама чиз зиёд мешавад. зиёд шудани ҳамон яъне ки беҳтар мекунад. нафас охӯямо чие? оксиген. яъне ҳавои тозаҳо дору ҳама оксиген нарасад соли гап чи? Павлов дар бораи майнаи сар манкор кунад. не и одам гап одам не чие истифода кунад ки ҳамон масалан чиз зиёд мешавад. диханка чикор кунӣ ки диханка зиёд бошад. сабтакуни ёра ба ҳамон пушкати просто гуфтагие ки ҳамон чиз буда ёрдам ёрдам оксиген чӣ мешавад? оксиген зиёд кардан чӣ истифода мебаранд? ҳамон кашондандаи ҳаракати хун тез шавад гемоглобин зиёд шавад. себ таркибиш оҳанаш бисёр мумкин як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? ҷаноби рови ҳамҷа камтарак равшанӣ меандохтам. пурсидан будан ки ҳамон маводе ки мисоли гап организм чӣ ҳамон чизе ки зиёд шавад навохтани ҳамонро беҳтар мекунад. ин дар организм бояд бошад, организми одам зиёд бояд бошад. ҳамон ҳамин навозандаҳо пеш аз яке агар ҳис кунанд ки масалан дар ҳолате ҳастанд ки
метавонанд худро гум кунанд ё ҳолатҳои ногувор рух медиҳад, ҳамон чиро истифода мебаранд ва ҳамон чиз як чизи дигарро бештар мекунад, зиёдтар мекунад, ки дар навохтан кӯмак мекунад. ҳамон чиз ҳар қадар бештар бошад, зиёдтар бошад, хуб аст барои онҳое ки масалан асбобҳои нафасӣ менавозанд. инҷа ба ҳамон вақти стресс ям ки дар вақти чизо валериан мегӯям ки ҳамон истифода мебаранд оромкунанда. Оромибахш аст. Оромибахш аст. хуб яъне маводе ки ё доруворе ки ё иловаҳое ки асабҳоро ором мекунанд. Ором мекунанд. ҳамин чизро қабул кунем? бале қабул мешавад. хуб қабул аст ин чиз ва бояд гӯям ки ҷавоб дуруст нест. инҷо гап дар бораи луоб меравад. луоб вақте ки даҳони шумо хушк бошад, шумо асбобҳои нафасиро навохтан наметавонед. бисёр азоб ҳастед. ва аз рӯи андешаи донишманд Павлов низ яъне ҳамин чиз, яъне ҳар қадар зиёдтар мешавад ҳамон слюна отделение мегӯянд, яъне ҷудо шудани луоб, и барои онҳое ки асбобҳои нафасӣ наменавозанд бисёр муҳим аст. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. қаҳрамони тоҷикистон Садриддин Айнӣ бо ишора ба он ду чиз навиштааст ки он ду чиз рӯз ба рӯз диққати мардумро ба худ бештар ҷалб мекард ва андешаҳои нав дар зеҳни мардум пайдо мешуд ва маълум буд ки ё ин вазъ ба элчихона мувофиқ намеомад. хуб ва 2 январи соли 1913 мактубе мерасад дар мавриди қатъи ҳамон ду чиз. шумо биед ки устод Айнӣ чиро дар назар дошт инҷо ки таваҷҷӯҳи мардумро ба худ ҷалб мекардааст? чӣ аст он ду чиз гуфта, мо чиро дар назар доштем? саволфаҳмо аст? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. ҳамин коризма даст гуфтам кай коризма ки мушамо айруси наре духондаан садр найсунага коризма пул бошад. 2 январи 2013 ҳамин чиро қатқар бошад, сигор бошад, пул бошад, чӣ шуда китоб бошад. бо чиз диққати мардумро чӣ ҷалб мекунад? чиро қатъ кардан. забони тоҷикиро ба филмон ҳарфҳои ҳамин чиза ки ҳамин садри мекарда ҳарфҳои кирилли қатъи ай будан як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. бачаҳо марҳамат, ки ба савол ҷавоб медиҳад? фикримон ҳам хел буд ки дар ҳамон вақтҳо мардума мехостанд ки бисёртар босавод шаванд. баъд ҳамон чопхонаҳо ба асосан бисёртар газета мебароварданд ки мардум баъд ҳамон газет хондан ва ҳамонҷа бо менависанд ки газет ба ки бисёртар хонед, босавод шавед. ҳам хеле чиз ба фикрам ваёба маъқул набуд мардум. яъне ҳамон ду чизе ки гуфта чиро дар назар дошт? ҳамон ду чиз, яъне шумо бояд ду чиза ном бигиред. чоп карда ҳамон газету. хуб, чӣ пешниҳод доред шумо? ҳамин газета. хуб, худи ҳамон муассиса нашриёт бошад дуюмаш. якум рӯзнома, дуюм нашриёт. турон қатъи бухорои шариф. хуб, ҷавоби шумо?
خورای شریف قطعی تورونه. یعنی هر دو این روزنامه را در نظر داشتن. آنها با هر دوش فعالیت قطع کرد. آنمی جواب کاملا درست است. آفرین. نوشتند که بخورای شریف و توران روز به روز دقت مردم را به خود جلب می‌کردند و تصور خوانندگان فکرهای نو پیدا می‌شدند. و بعد سالی که اونا دیگه اینا عمری کوتاه‌تر دیدن. اگر شما اگر از تاریخ دونین این صاحباش فقط مولوی نبودن، یه صاحبای دیگر هم بودن. مثلا مدیر همون چاپخانه گفت که من فایده کم می‌بینم. نه گفت که من از این چاپ فایده کمتر می‌بینم، دیگر نشر نمی‌کنم. سوال رقم 6 توجه کنید به سوال. یک قرار رو سال 1996 حکومت شهر لیورپول در انگلیس برآورده بود. شورای شهری به خلاصه اومد که همان عنوان رو به دو تیم فوتبال بدهد، اورتون و لیورپول. و شورای شهری به این نظر بود که خب واقعا هم آنها در شناخت این شهر و بلند برداشتن آبروی شهر سهم دارند. شما بگویید که گپ درباره کدام عنوان می رود؟ سوال فهم است؟ مرامت یک دقیقه وقت فکر کنید. لیورپول شهر است؟ اورتون هم شهر است؟ نه هر دوشون در یک شهر دو دسته بازی میکنند. فوتبال دادن. هر دشت در یک شهر. کدام عنوان قرام. همین انگلیس جز عنوان تباری. نگاه کن. انگلیس چی جایزه است؟ جایزه سر میگن تو. سر و ریتسری. او چی است؟ فوتبالیستو دا خوی عنوان داده. این دسته نه دسته داده. کلوب دسته کلوب داده. کلوب دام جبول چی جایزه میشه؟ اوکی. نه جام لیورپول دسته. یک دقیقه وقت شما سپاری شد. کی به سوال جواب میدید؟ تشکر زیاد جناب راوی، کوشش میکنم به سوال خودم جواب بدم. این عنوان قهرمانی. یعنی با کلوب‌های فوتبال عنوان قهرمانی دولت بریتانیا. قهرمانی بریتانیا رو دادن. نشانید. بله برای شناخت دولت، شناخت شهر. جواب شما قبول است؟ بله درست است. خب با این کلوب ها عنوان شهروند افتخاری دادن، почетный гражданин، و این بار اول بود که با کلوب همین گونه عنوان غیرعادی میدادن. خب این شورای شهری در لیورپول انجام داد سال 1996 و واقعا هم چقدر که شما حیران شدین، آن وقت هم خیلی حیران شد. سوالی رقمی 8 توجه کنید با سوال. از روی انعنا در اولین صحبت خودش اکادمیکی که با عضویت
академияи улуми фаронса пазируфта шуда буд, бояд ки ҳамон корро мекард. яъне дар аввалин суҳбаташ бояд ҳамон чиро мегуфт, яъне ба ҳамон чиз ишора мекард. бояд чиро дар суҳбаташ ҳатман ёдрас мешуд? аз чӣ бояд ёдрас мешуд? савол фармост. ин анъана буд воқеан дар академияи улумии фаронса. ҳар академик дар аввалин суҳбаташ бо аъзоёни дигар ҳатман бояд ба он чиз ишора мекард, яъне дар бораи ҳамон чиз ёдрас бояд мешуд. гап дар бораи чӣ меравад, ба чӣ бояд ишора мекард? инҷо гап дар бораи аввалин суҳбаташ меравад ва марамад 1 дақиқа вақт. Аввалин суҳбаташ барои академия дохил шудан, академик шудан. Якон суханаш ба чӣ мегуфтанд? Чиро ёдрас мешуд? бошед ягон чизҳои давлата мегуфтанд, мисоли муқаддасоти давлат. дар бораи ҳамин гап мезад. суруди миллишон шояд ягон ҳамон пешво буд. президенташон пешвои ҳамон илон ёки суруди миллишон мехонд. ҳар як академик пеш аз ҳамон суҳбати аввалинаш ба ҳамон чиз ишора мекард. шояд ягон ҳамон чӣ бошад, таъсиси диҳанда ки пешвои ҳамон академия шуд. академик ки ҳамон академия ба номи ҳамаи мондагӣ бошад, ба ҳавай ишора мекард. инам бошад. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ҷавоб медиҳад. ин анъана то ҳозира бошад ҷаноби ровӣ? ростӣ манам дарак надорам ва дар саволам нест. ин агу баъди барнома ёфта кофтан мумкин аст ё кофта ёфтан мумкин аст. яъне ки аввалин бор дар баромади худан дар назди ҳамон аъзоёни академия. аввалин бор дар баромади худ дар суҳбати аввали худ. дар суҳбати аввали худ. суҳбати аввали худ чӣ? шумо барои фикр кардан дигар вақт надорем бачаҳо. аз 1 дақиқа вақти иловагитон истифода бурдаем. ҳар чӣ ки акнун ба ёдтон омад дигар. марамад. ки ҷавоб медиҳад? ё худатон шояд капитани команда? марамад. ҳозир ҳама мушкили ба дӯши ҳамон капитан ҳаст ҷаноби ровӣ. марамад. акнун барои ҳамин ин масъулият вазнинтар аст. вале бар сурати як бозӣ аст. шумо пешниҳод кунед вариантро, мебинем ки дуруст аст ё не. инҷа ба вариантҳо чандта шуд? ҳамон якеша шумо пешниҳод кунед, ҳамон яке фикр мекунед дуруст аст, барои ки вақтмон камтар аст. шояд ҳамон дар бораи ягон муқаддасоти ҳам давлат аввал гӯяд. ҳатман дар бораи муқаддасоти он давлат бояд мегуфт. ҳамин Бале, академик дар академияи улуми фаронса дар аввалин суҳбаташ ҳатман бояд ба муқаддасоти давлат ишора мекард. шояд ин анъана гуфтед? ин анъана буд, бале. шояд инҷа бо як вариант шудааст. шояд ҳамон академикое ки мисоли ки гузаштааст ягон ҳамон академия ба номи академия номи ҳамон ба бошад, ба ҳамон ишора мекарданд ёки ҳамонро ёдовар мешуданд. яъне ҳамон нафареро ки академия ба номи ӯ аст ёдовар мешуданд. бале ба номи ки аст академияи миллии фаронса? академияи фаронса маълумот надоред? Не. хуб, яъне ҳамон нафаре ки академияи фаронса ба номи ӯ аст ӯро ёдрас мешуданд. шояд миннатдорӣ мекард. миннатдорӣ мекарданд. ҷавобтон нодуруст аст. бисёр наздик омадед, лекин шумо аввалтар аз ҳама бояд медонистед ки он замоно масалан шумо медонед ки то чанд сол пештар ҳатто занҳоро ба узвияти академияи фаронса қабул намекарданд. медонед ина, не? занҳоро қабул намекарданд. хуб, ва баъдтар занҳоро қабул карданд ба узвият. ва як вақт масалан вақте ки академикҳо дар он ҷо узви чӣ буданд академия, то агар кадом як академик ҷойро холӣ намекард, вафот намекард, академики дигар онҷо қабул намешуд. ва вақте ки ин академик қабул мешуд ба ҷои каси дигар меомад, дар аввалин суҳбаташ
чикор мекард? дар номи ҳамон академик номи он академика бояд мегирифт, дар бораи ӯ гапҳои хуб мегуфт, ӯро ёд мекард, хуб аз хизматҳош бояд ёдрас мешуд. ана ҳамин корро бояд анҷом медод. вале шумо бисёр наздик омадем. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. савол бисёр ҷолиб аст. ҳамон чиз як ҷузъи униформаи сапёрҳои рус буд дар асри 18. сапёрҳо медонед яъне чиянд? ҳамин бомбаҳоро чӣ мекарданд? минаҷӯёну масалан онҳое ки ба ҷустуҷӯи ма машғул ҳастанд. хоб як ҷузъи либосҳои онҳо буд дар асри 18. хуб ва як вақт бисёри он чиро доштанд ва ҳатто бачаи ё мактаб духтари мактабхони амрикоӣ Саманта Смит ҳам ҳамон чиро дошт. яъне ба ӯ ҳам ҳамин чиро дода буданд. Саманта Смит як духтараки мактабхони амрикоӣ буд. як замон ба Иттиҳоди Шӯравӣ омада буд, агар донед. шумо гӯед ки гап дар бораи чӣ меравад? дар асри 18 он як ҷузъи униформаи ё ҳамон либоси махсуси сапёрҳои минаҷӯёни рус буд ва масалан Анҷела Дэвис як бонуи амрикоӣ, хуб ин мактабхони амрикоӣ Саманта Смит ҳамина дошт ва бисёриҳо ҳам дар ин ҷо ҳамон чиро доштанд ва ба ёд доранд. гап дар бораи чӣ меравад? маромад фикр кунед. каскама шлем Бранжилет. Бранжилет тоже. бранжилет бо чӣ шуда бранжилет Ҷузъи памяти формашон. либосашон Часпдagi ё киста бошад. чӣ додаган? ба ин бам додаям мегам. духтаракам доштам ки ягон Киши қармон. знак доранд чи Знаки сапёр. ҳамин сапёро гап зандед ягон чи ҳамин сапёро знаеш ягон знак доранд ҳам дар знака додаган ё чӣ меша шумо чунка намезанед чӣ шите мебош шлем ё пушт чӣ мегӯям Бранжилет. бранжилет бо чӣ ягон вай бошад ягон попушиш бошад. як дақиқа вақти шумо сифарӣ шуд. маромад сардори даста. ҷаноби ровӣ ҳамон асри 18 ба униформа будам ба фикрам аллакай. ҳамин либоси махсус дига ҳамеша аст. вале ҳамон гурӯҳи мардум минаҷӯён либосҳои махсус доранд. мисли он ки духтурҳо либосҳои махсус мепӯшанд, мисли он ки намедонам ман аз рӯи касб ихтисос бисёриҳо ҳастанд ки либосҳои махсус доранд. ва Саманта Смит шумо ба ёдатон ҳаст ҳамин духтарчаи амрикоӣ? не ин як вақт ба ёдатон бошад бо Андропов нома навишта буданд ва ӯро даъват кард ба Иттиҳоди Шӯравӣ. ӯ духтарча омад дар Иттиҳоди Шӯравӣ, хуб тамошо кард, гашт ва баъд ҷавобанам аз Иттиҳоди Шӯравӣ як нафар кадом соле рафта буд баъди омадани Саманта Смит ба Амрико. хулоса ҳамон Саманта Смит ҳам дошт ҳамин чиро. ҷавоби шумо чӣ аст? маромад. ба ин савол равшан ҷавоб медиҳам. маромад равшан. Ахлам ин ягон значок ё нишон мумкин бошад. масалан нишони чӣ? охи сапёро яке бомбада кафа мақсад унвони аз рӯи нишон онро пайдо кунам. хел мумкин. хуб яъне шумо фикр мекунед равшан ки ин нишон аст. ҳамон значоки шумо гуфтед нишон. ягон значок. хуб
اینجا با قبول میکنیم. من برای چی پرسیدم روشن که میتونند یک جزئی لباس باشد و برای چی درباره سامان تصمیم گرفتیم و برای چی گفتم که بسیاری ها همون چی را داشتن و حالا هم شما همین چی را دارین لیکن نمونه دیگرش دارین. شما ولی گالستوک دارین نمونه دیگرش نه. اینجا گپ درباره گالستوکی سرخ میرود، گالستوکی پیانیری میرود و وقتی که سامان تصمیم خواننده مکتب آمده بود و برایش همین چی را تقدیم کرده بودن و همین چی را داشت و ساپیورا هم یک چیزی گردنبند به همین مانند داشتند. این یک جزئی لباسشون بود. برای همین من پرسیدم که خود همون نشانه که شما گفتین میشه آدم یک جزئی لباس گفت. خب خلاصه یعنی که اینجا بعضی سوالایی هستند که برای اونها کمک با معلومات ایلوگی دیگر ضرور میشود. یعنی دونستن بعضی چیزهای دیگر ضرور میشه. سوال رقم 11 این اکنون دشوارترین سوال در تاریخ بازی اینتלקت شو شوخی میکنم. سوال بسیار آسان است. شخصی که دو فرزند دارد در دل نهار یعنی اشکم خالی چند تا تخم استعمال کردن میتواند؟ من برای چی گفتم سوال دشوارترین یعنی برعکس این سوال آسانترین فکر میکنم در تمام تاریخ اینتלקت شو بود. مرامت فکر کنید. چی بود؟ صاحب دو فرزند دو فرزند در دل نهار این سوالی چی هست؟ منطقی است. جواب شد. چند تا استعمال کردن؟ چیه؟ خود دو فرزند شم هست ایگو یکی سه تا بود سه تا خدا میتونم نه خود اشکال میخواد هر کس هر تا میخواد 10 تا میخواد اینا ما ساعت 10 تا میخوام چیست من 10 تا یه هم گپ هر جا نبریم بچه‌ها تمام. خود چی سه تا منطقیش نمیدونم شاید تو زنی خونزده تا زن باشه زن هم ولاده باشه صاحبی دو فرزند در اشکم خالی صاحبی دو فرزند در اشکم خالی چند خون خورده میتونم شما هم میرسم یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سردار دسته کی جا میده؟ هلالدین سوال فهمیدین شما؟ یه بخشش من نفهمیدم. کی فهمید سوال؟ شاید ولی جان خودتون جا میدید. برای اینکه شما سوال رو نمینویسید. یعنی سوالی ما عبارت از یک جمله بود. یک جمله. شخصی که دو فرزند دارد در دل نهار میگیم. شما این عبارت را شنیدین یکم بار؟ دل نهار میگیم. نه تشکر. هیچی خوردگی نیستین شما. از خواب میخیزین اشکم نهار دلی نهار هم میگن. نه؟ خب همین نفری که دو فرزند دارد در همون دل نهار یا اشکم خالی چند تا تخم میتواند استعمال کند؟ او دو فرزند دارد. خودش یگان تخم نمیخورد همون فرزنداش با میخوراند. یعنی نفری که دو فرزند دارد در دل نهار یا اشکم خالی چند تخم استعمال میکند؟ جواب شما این یگان تا. فرزنداش با میخوراند. این دوامی جواب است که اگر برای چی یگان تا؟ برای اینکه به فرزندانش میگه. همین طور؟ بله. خوب. جوابتون نادرست است. یک دانه تخم استعمال کرد نمیتواند. بدونید برای چی؟ برای که یک دانه تخم استعمال کرد دیگر شکم خالی نیست. دیگر هر چند تخمی که استعمال کنه دیگر دل نهار همون بعدی یک دانه تخم استعمال کردن اگر چیزی آنجا هست. شما فهمیدین؟ به خاطر که اونجا یک تخم هست طبقه.
یعنی شما یک دانه استعمال کردید یک تخم میخوردم ما یعنی باقی بچه‌هاش وقتی که ما استفاده بردیم کلمه یا عباره دو فرزند داشت این دو فرزند داشت فقط برای آن بود که شما با جانب دیگر بروید. سه فرزندم گفتم ممکنه. سه فرزندم گفتم ممکن بود. خب تشکر میگم بچه‌ها برای بازی بسیار خوب. امیدوارم که جالب بود و تشکر به معرفان سوال‌ها که سوالای خود رو پیشنهاد کردند. شما نشانی پست الکترونیکی ما رو می‌بینید، میتونید سوال‌ها رو این هفته هم بفرستین و ما البته اونها رو استفاده خواهیم بود. این تیم نام داشت خیرات و من نامناسبم سبحان جلیلوف است. تا صحبت دیگر کامیاب و موفق باشید.